салом алайкум дӯстон, метавонед аз ҳама шаҳру ноҳияҳои тоҷикистон маҳсулотҳое ки аз барномаи пиндоду яъне аз Хитой заказ мекунед метавонед гиред. Агар шумо ҳам мехоҳед заказ кунед, метавонед дар телеграм-канали мо нависед. Мо ба шумо ҳама нозикиҳои ин барномаро меомӯзонем ва ба боварӣ то якум заказ ки мекунед, аз Хитой то Тоҷикистон то ба дастон расидана кӯмак мекунем ва метавонед мисли мо ҳама хел заказҳои бисёр кунед. ва метавонед маҳсулотҳои бо нархи арзон ва дастрас харидорӣ кунед. ҳозир бо пули тоҷикӣ мебинем ки аз чанд пул метавонед заказ кунед. ҳатто аз дирам метавонед заказ кунед. метавонед аз ҳама шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон заказатонро гиред. яъне ба шаҳрҳои Душанбе, Хуҷанд, Вохтар, Истаравшан, Исфара, Панҷакент ва дигарон расонида мешавад. агар видео маъқул шуда бошад, подписатсия ва лайка ҳатман гузошта видеоҳои навбатии моро интизор шавед.